ҳукми қироатнамудан аз рӯи мусҳаф дар намоз қироат намудан аз рӯи мусҳаф дар намози таровеҳ ва кусуф ҷоиз аст ва ё не ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор қироатнамудан аз рӯи мусҳаф дар қиёми рамазон ҳеҷбоке надорад зеро ба сабаби ин ба муқтадиён тамоми қуръонро мешунавонанд ҳамчунин далелҳои шаръӣ аз қуръони суннат бар машрӯияти қироат намудани қуръон дар намоз далолат мекунад он далелҳо қироат намудани қуръонро хоҳ аз рӯи мусҳаф бошад ва ё аз ҳифз дар бар мегирад аз оиша разиалл аанҳо собит шудааст ки ӯ ба ғуломи озод кардаи худ заквон дастур дод ки дар қиёми рамазон бо ӯ имоматӣ кунад ва ӯ аз мусҳаф қироат мекард имом бухорӣ раҳматуллоҳ алай ин ривоятро дар китоби саҳиҳи худ ба таври муаллақу маҷзум зикр кардааст